Маликам я бародар дар камитера гуфт iPhone 5s камера кин iPhone 5s ай бародарҷон нархш 350 сомон iPhone 5s ай мо WhatsApp машкур бекна я шутма падарка бародаро iPhone 5s 350 сом доставка бе пулай бародаро тамошо кунин наш Samsung Galaxy S22 Ultra S22 Ultra нархш 1300 сомон ай телефон пачка S22 Ultra бародарон ёкунин ай нарх нави телефону бародаро бо хабар шен шаҳри Қурғунтепа магазини якай сепмон ай ҳам ай дукунда арзон мета кредит мета бе фоиз мета бародарои TikTok шумо телефонои шикастагӣ дорем вайрона дорем биёрен ман қабул мекунам чанд сими барза қабул мекунам болоштунта телефонои пачка метон бародарин TikTok лайкора бизанен шумо чи телефони мақулай дар камтера бинасен видео оянда да ман ҳар як камтера шуморо мехонам видео оянда дар канал бародаро фур метавам неш аз 33 2100 сомон ай неш S10 Plus ай иш S20 Plus ай бародаро 3300 на бародаро тамошо кунед лобохи телефоно ҳастад шаҳри Қурғунтепа кӯчаи бор магазин акайс кунед бародари TikTok YouTube да канал дорум дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бародаро марҳамат тамошо кунед телефон рехтаги қубчаш кате не A03 нархш 850 сомон A03 850 сомон неш Poco нархш 256 гай нархш 1700 сомон табҷида зуре бародаро марҳамат я телефони пачкатон фура пачка беутон фура беуби ина бародаро